салому алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинон ҳамешаи канали мо. Дӯстони азиз, хушомадед каса ба канал. Дар канали мо обуна шавед. Касоне ки меҳмон ҳастанд, подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Дар навори имрӯза якчанд мошинҳои арзонро бо нархи арзон пешкаши шумо мегардонем ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон мебошад. Дӯстони азиз, бениҳоят нархи наво аз 5500 сомон сар мешавад. Касоне ки меҳмон ҳастанд, обуна шавед, лайк монданро фаромӯш накунед. Шеrbашо ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошад, ҳатман дар номерҳои WhatsApp мо муроҷиат кунед. Мо дар навори оянда бо хости худованд рекламаро мекунем. Дастгириро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мост. Тамошои бо фароғат. дӯстон, касоне ки мехоҳанд сарҳади Қазоқистонро гузарад, пас ба компания ки Аҳлиддин муроҷиат кунед. Иншоаллоҳ бе ягон мушкилӣ мебарад ва меорад. аз метро Тиёплистан ва метро Анино ва метро Алхово мебарад. Касоне ки аз номи канали мо Насим Деҷей гап занад, мардҳоро 500 рубл скидка ва занҳо, модарон, хоҳаронро бошад 1000 рубл скидка мекунад. муроҷиат кунед, аз номи канали мо салом расонед. компания ки Аҳлиддин дар хизмати мову шумо. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза. Toyota Corolla D. дӯстони азиз, ройкан соли барошаш 2009, объем мотораш 1.6 коробкаш механика. дӯстон, сӯзишвош бензини холия. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат надорад, мақсад номерош транзитан ва арзон мешава. бародарон, нархша 65000 сомон мега. касоне ки харидори аниқ бошад, дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Деҷей гап занад. 65000 сомон аз 65 бо арзон мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дӯстон, номерҳо барои тамос 4 811 08 занг бизанед. дӯстон, маълумоти пуррашро аз худи соҳибаш дастрас кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷей ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд мошинҳои арзонро дар ҳамин канал бинанд, пас подписатсия кунед. подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо, мегузарем ба мошини навбатӣ Honda Avanti рӯй кардагианд. соли барошаш 2007, объем мотораш 1.6 коробкаш автомата. дӯстон, сӯзишвош бензини холия мега, газадидагӣ неста. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон мушкиле надорад, кузоваш задагӣ пусидагӣ надорад. ҳамаш мақсад тоза, салон тоза, балонош пачка. мошин, дӯстон, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ бародаро ва муомилат дорад. нархша 80000 сомон мега. мега касоне ки мақсад бо варианти Алиширам ҳастанд, ба Toyota Corolla D ва ба Hyundai Sonata. дӯстон, нархша 80000 сомон мега. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. хоб, мегузарем ба сеюмин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза. Opel Astra F дар кузови хачибек қабул кардем. соли барошаш 1992, объем мотораш 1.6 коробка передачиш механика. дӯстон, сӯзишвош бензин, газ. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. хайдидесен дар рӯи экран мақсад маълумат дастурат маълума ки краска талаба ва қарор дорад дар Гисар. дӯстон, нархша 17800 сомон мега. номерҳо барои тамос 906 22 82 90 ва ҳамин рақоми дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мошин мега дар ҳолати миёна қарор дорад. занг бизанед, маълумоташро аз худаш гиред. дӯстони азиз, мегузарем ба мошини навбатӣ Toyota Prius қабул кардем. соли барошаш 2010, мотораш 1.8 коробкаш автомата. дӯстони азиз, сӯзишвош гибрид мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад ва нархша 90000 сомон мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон, номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. 985 67 31 07. дӯстон, ба ҳамин рақом муроҷиат кунед. маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мошин дар ҳолати хуб аст. дӯстони азиз, касоне ки харидор бошад, занг бизанед, маълумоташро аз худаш пурсон шавед.
дӯстони азиз, ман бовар дорам ки мошинҳо ба ҳаматона маъқул мешаванд, ки бениҳоят арзон ҳастанд, бо нархи арзон. ба хотири мошинҳои арзон якдонаи лайкро зер кунед ва касоне ки меҳмон ҳастанд подписатсия кунед. Мегузарем ба мошини навбатӣ. ВАЗ 21 12 соли, барошаш 2003, объем мотор 1.6, коробка передачаи механика. дӯстон, сӯзишвори бензини холи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 23000 сомон мегӯяд. номерҳо барои тамос 987 56 80 06. ба ҳамин рақамҳо дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, барои деҳқононро дитта танген бо нархи арзон қабул карда ки ин хеле танген дига бо нархи арзон дар хеле нарх дига намеёбӣ. срочна фурӯшия қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон ва нархша 7000 сомон мега. нахаду мерава меояд ва арзон ҳам мешавад. номерҳо барои тамос 904 14 41 58. дӯстон ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дар ҳафтумин мошини мо боз як тӯйга танген дӯстони азиз бо нархи арзон қабул кардем ки соли барошаш 2007, ҳолаташ дар ҳолати миёна қарор дорад, камтар мега кор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. нархша 7500 сомон мега. дӯстони азиз, номерҳо барои тамос 901 909 804. барои деҳқонира мешавад. дӯстони азиз, мега ки барои хоҷагии деҳқонира якта камбағалона бародаро мақсад ки ира ман мефурӯшам, якта гусалача мехарам, якта дига мотосикл. касоне ки харидор бошад занг бизанад. дӯстони азиз, маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2106 соли, барошаш 1988, объем мотораш 1.6, коробка передачаи механика. дӯстон, сӯзишвори бензин холия, мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад, нахаду мерава меояд, кор дорад, мақсад кор мекунад. ҷош заводӣ мешавад. 4 баллон навай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша дӯстони азиз 5500 сомон мега. номерҳо барои тамос 552 22 96 26. ба ҳамин рақам дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба нуҳумин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза. якто хачибек бо нархи арзон ёфтагием ки дига хеле нарх дар ягон ҷо намеёбӣ. Opel Astra дар кузуфи хачибек, соли барошаш 1999, объем мотораш 1.6, коробкаш механика. дӯстон, сӯзишвори бензин газ мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар тарафҳои гисар. дӯстон, нархша 13500 сомон мега ва номерҳо барои тамос занг мезанед. дӯстон, маълумоташро аз худаш дастрас кунед. номерҳо барои тамос 909 884 327. дӯстони азиз, ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. касоне ки харидор аниқ бошад, дар ҳамин номер муроҷиат кунед. маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. ва мегузарем ба даҳумин мошини фурӯши мо дар навори имрӯза. якто бо нархи арзон 015 қабул кардем ки соли бароишаш 2004, объем мотораш 1.6, коробкаш механика. дӯстони азиз, ҳуҷҷат дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бародаро 12000 сомон мега. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо 558 06 02 20. дӯстон, ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. касоне ки меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед.
اینجای قدر راه داره. راه برای رفتن آدم دروازش اینه گردی خانه اومتوا وجد خانه و بانیا کشوندم وجد خانه بانیا هموی اینه پشتی خانه قدر کشوده اون بر خانه جای خانه دیگه موندگی میتونی که خانه دیگه بسازی. درختو شجای شوندم درخت هسته اینه درخت زردول شوندخته که سیوان دخته سای جاکرا کروچای تو نمیستم بلوکای گرانیسه این خیل پیش خونه ای اوجا میتو بانیا وجد خونه ده اوجا بانیا وجد خونه حالا خونه انجام خونه شوندم این قسمی درونی خونه کالدونه شونسه کالدرای در سر میتو خونه چه سی باسی های ای در دیگرش 6 باسی های 6 باسی های در دیگرش تبتیسه کالدو که خونه چه سی باسی های این خونه مهمون خونه که میتوه آوه دست ریزه دوره همش خوی داره فقط درماده زندگی میکنه همه 6 سوز یکون کامدی نداره اینه از سبب فروختیستم که توبات رفتن در کار توبات کردیستم اون سبب فروختن در کار خونه را یکون کامدی نداره اینه خونه چه میتوه 3 باسی خونه چه کلدور برایمون کدگه همش تایوره این خونه مهمون خونه بود 6 باسی این خونه گوز میتوه اینایشان 6 باسی اینجا جای خوبه که پدر مادر نه اینجا جای خوبه نه یکون کامدن جای تا پیشکا برای پیشکا بردن شانده تریزه دارن اینه حالا خونه انجام خونه شایستی شمیتیم اینه همش تایره این خونه قرار داره در نوعی فرخوردی های قراتو نقش پوشه 180,000 سوم باز معامله میشه آب تایره اینا اونجا شلن کشکی نکچه داره علاوه کنار آب کشکی تایره اینجا اغلانه است آبشه 6 سوتیق زمین های 180,000 باز معامله میشه. دوستان عزیز در همین جا نوار ما با آخر است. هزار رحمت کلام برای دستگیریتون برای لایک موندن و فکر خودتون در کامنتار نویسید که کامنتار شما با ما به نهایت ضروری باشد و کسانی که ماشین خانه زمین کوارتیر چیزی برای رکلام داشته باشد حتما در نمرهای 925 066 40 با همین رقم دوستان مراجعه کنید. ان شاء الله ما برای رکلام شما را یاری میرسونیم. خیر تا ویدیوهای آینده خداوند نگهبانتون باشد.